Бардори азиз, ана уже ки ин видео дар бораи имина нархҳои телефонҳо ва нархҳои аксессуарҳои магазини Realphone мешавад. Видеоро баъд диққат гӯшен, нархҳои ҳамаи телефонҳоро гаптон мезанем, ҳамаи моделҳоро нархҳошон нишонтон метиҳем ва аксессуарҳоро ҳам инҷа худо хоҳад нишонтон метиҳем ва бардори ки меан ки мисол нарх навора мо якҷо фаҳмидан мумкина, нархҳотон иваз жанаш мумкина, иваз масалан нархҳои нав якҷо фаҳмидан мумкин. Нархҳои нав шумо метавонед ки дар телеграм канали мо дурен обуна шавен, дар ҳамонҷо фаҳмидан мумкин. Realphone Москва гуфтаен телеграм канал дорем. Дар ҳамонҷо мо нархҳои нав тез партофта местем ва телефонҳои нав ки омад мо ҳамонҷо мепартоем мемонем. Касое ки агар ки тез нархҳои телеграм телефонҳоро фаҳмидан хоҳад ё ки рӯи моделаш метавонед ки дар телеграм канал мо обуна шавен. Дар ҳамонҷо нархҳои актуалӣ фаҳмидан мумкин аст. Дар телеграм номи телеграм канал мо бошад Realphone Москва. Нархи телефонҳоро ҳозир ҳамаша як ба як бо шумо гуфта мегзарам. Баъд диққат видеоро гӯш кунед, нархҳои ҳар яктиша гаптон мезанам. Бародари азиз, мисол пешаи комментарий нависондан видеоро вақт хушрӯ тамошо кунед, нархша гуфта мегзарамтон. Агар ки заказ кардан хоҳен, рақамо барои муроҷиат дар рӯи экран, ҳамин рақами WhatsApp муроҷиат кунед, WhatsApp бошда оператор шумо оперативно ҷавоб медиҳад ва бародаре ки агар ки мисол мо занг мезанем, намин бардорен, бародари азиз, вақте ки шумо занг мезанед, оператора нигоҳ кунед, инҷа дута телефон дар дасташ оператори карда. Иша ҷавоб дасе, одно время успеҳ намекунад. Так что WhatsApp да нависен, саволтон битен, ҳаракат мекунем ки мо шуморо занг занем, ё ки агар ки занг занем, телефон аввал холӣ боша, ҳатман телефони шумо мебардорем. Ва магазини мо бардорест аз соати 10 саҳар то соати 10 бегара кор мекунад, ҳама рӯза. Бемаҳол занг заданатон мумкин аст. Я шами саҳар соати 7 саҳар занг зада. Ай хоб маро бедор кард, короче, фаҳмидӣ? Соати 7 саҳар. Ҳамедонам вай брат хоб надора. Хай, короче, 10 то 10 занг пенуан зури бад мешавад. Валки телефон бисёр вақт дар магазин мемонад ба ҳам хотир. Хоб боз боша ки худо хоҳад дар бораи нархҳои телефон гаптон мезанам. Дарши рафтем. Биём телефон гиром и дарши нархҳои телефон хай шиносно мекунам. Бардорез нигоҳ кунед. Ҷа се витринай. Дар ҳар як витрина бошад. Телефонҳо мондаги, ҳамаи телефонҳо метавонед бинен, масалан проектка кунед, баъд гирен равенаш ва телефонҳои ҳама буҷети мон дар инҷа магазин мо ҳозир телефони А3 аст, 7000 рубл. Дамея 64 гигабайт, свети сабз, сиёҳуш ва кабутуш аст. Ҷада мисол бо кабутуш аст, бо сиёҳуш мисол ай свети 64 тагаш, яъне ки ду свет фақат аст, сиёҳ ва сабз. 64 7000 рубли, яъне инёш бошад 8500 рубли, 128 гигабайт. Samsung A15 аст, бардори азиз, 15000, 8500 рубл. 15000 рубл, 128 18500, 256 ва Samsung A14. Касе ки мисол A15 харидорӣ кардан намехоҳад, масалан хурбуш намерасад, метавонад ки A14 харидорӣ кунад. A14 бошад, нархош 14500 рубл, 12500, 13000 рубл сар мешавад, 14500 рубл аст. A54 27500 сар мешавад ва A54 бардори азиз 3990 рубл. Itel аст бардори азиз 128, нархаш 8000 рубл. S65 11000 рубл будаст. Realme S51 11000 рубл. Realme S53 13500 рубл. Realme S55 ин телефон 17000 рубл фурӯхтагем ба ёдум аст. Ина нархи 15000 рубл шудааст. Redmi 10S будаст бардори 10500 рубл. Redmi 12 13000 рубл. Redmi 12 256 15000 рубл. Redmi 13S 12500 рубл, 12500 рубл, 14500 рубл, 256. Redmi Note 12 бардори азиз 14500 рубл. Redmi Note 12 14500 рубл. Redmi Note 12 Pro 4G 256 23000 рубл. Redmi Note 13 12 ба 512 гигабайт 3500 рубл. Poco X6 Pro 5G 12 ба 512 тага 35000 рубл даст бардори азиз. Ва иҷа албатта телефонҳои Tecno Spark Go 2024 7500 рубл 64 гигабайташ ва 128 бош 8500 рубл. Иҷа бардори аз боб даст телефони Infinix 8/128 11000 рубл. Infinix Hot Chi i 8/256 13000 рубл. Hot Chill Pro бардори аз 15000 рубл. Infinix Note C 8/256 16000 рубл. Infinix Note C Pro 20000 рубл. Свет сиёҳ ва свети зардаш будаст, голдаш, яъне ки ино беспроводной заряд мегирад. Нархошон 20000 рубли. Ва иҷа бошад Tecno Spark 10S, нархаш 9000 рубл. Tecno Spark 20S 9500 рубл 4/128. Tecno Spark 20 8/128 11000 рубл. 11000 рубл свети сафед сиёҳ
20 Spark 20 хидиш нархиш 11500 рубл. Spark 20 8 ба 256 13500 рубл. Spark 20 13500 рубл. Spark 20 Pro 15500 рубл ва Spark 20 Pro 33 15500 рубл. Ва болда албатта телефонои Tecno Camon 20 ҳаста бардораз чиқарг мебинед. Tecno Camon 20 15000 рубл 8 ба 256 Neo 3 батарейкашон 7000 мАч будагиош 11500 рубл 13000 рубл. Ва Power Punch игровой телефон 14000 рубл 15500 рубл будаст ва телефони кнопочный будаст нархаш 2650 рубл. Хоб бардораз ҷа боша чихоло ҳастанд чиқарги дестен. Чихоло бардораз ҳастанд 300 рубл 400 рубл ҳастанд. Ин ёш ҳастанд 300 рубли, ин ёш ҳастанд 400 рубли ва книжка боша 500 рубл бардораз ва болда боша қисмати болда наушникҳои беспроводной, яъне калон зарядашон 40 соат 90 соат мебурдаги наушникҳо ҳастанд, 20 соат мебурдаги наушникҳо ҳастанд ва нархашон 1100 рубл сар мешавад. Иҷа боша қисмати поёнда держатело ҳастанд барои бардорое ки мисол мошин доранд дар Москва автозарядникҳо ҳастанд. Ина чиқар ки дестин автозарядникҳо держатело ҳастанд ки нархашон 350 рубл сар мешавад ва ҳам хел рафтан мегирад. Иҷа боша албатта чихоло барои айфонҳо ҳастанд. Айфонҳои 11 а 11 боло сар мешавад чихоло барои 13 14 15 ва ин тарафда боша бардорае чиқар ки дестин ауксо кабело. Ин тарафда бошад зарядникҳои масалан кабелни қати кабелш блоқати кабелш нархошон 450-500 рубл сар мешавад. Кабело ҳастанд бардори азиз ва қисмати боло бошад кабел чанд качествоаш қати чанд намуд ва иҷа бошад наушникҳои кабелни 300 рубл сар мешавад. Чанд вариантҳо қати иҷа пешниҳод шумо шудага. Ин тарафда бошад бардори азиз албатта повербанко, калонко, чихоло ва албатта планшетҳои детские ки вақсад шумо барои ҷиянҳоро харидорӣ мекунед. Ин планшет ҳастанд 9000 рубл памяташ бошад 16 ба 512 гигабайташ ва албатта иҷа бошад соатҳо саридесен соатҳо ҳастанд бардори азиз ва повербанко ҳастанд. Повербанкҳои калон именно барои шумо агар ки хона раҳки бошен метавонед ки якта бигирен якта гирсагитон гуфт як ҳафта хонатона заряд қайи проблема намешавад. Ва иҷа боша автодержатело бо ҳамон хел ва иҷа мошинкҳо як бор нишон медиҳем. Мошинкҳое ки универсални ҳастанд барои падарашин бениҳоят хубанд. Ина насадкош қати ҳамаш поставка дорад. Ин хел мошинкҳо ҳамаш насадка дорад ва ин хел падарашин вид дорад ки нархошон 12000 рубл сар мешавад. ва албатта дар қисмати боло бошад соатҳо ҳастанд барои падарка браслет қати соат ва тасмаш қати. Қисмати боло бошад наушникҳо қати наушникҳо повербанкҳо калонкҳо. Исм бошад хай нишонтон додам уҷа алакай ва албатта авиакасса ҳаста. Авиакасса Real Avia метавонед ки бемалум муроҷиат кунед. Ин рақамҳое ки дар рӯи экран дестем рақамҳоро муроҷиат бекунед. Авиакассир ҳатман шумода хабар метиҳад. Нафароне ки Тоҷикистон омадан мехоҳед метавонед ки ин рақамҳоро муроҷиат кунед. Билет харидорӣ карданатон мумкин аст. Ин рақамҳои авиакассаи моҳай ҳамин рақамҳо ҳама вақт официални рақамҳо мақсад. Ҳамин рақамҳо фақат муроҷиат карданатон мумкин. Ва албатта магазини Realphone дар шаҳри Москва метро Бутурская торговый центр Зеленый ҷойгирад. Ҳамин ки Айдар дур омаден дари главни дур омаден Айдар просто медроед ним хел магазин атмосфера шуморо пешоз мегирад. Магазин Realphone нависонаги худаш ва албатта инҷа витрина барои бардорое ки мебиён дури магазин дур омадан намехоҳанд ай берон. Ҳамин хел витринаҳо ҳастанд. Ин инҷа боша соатҳои падарашин барои занона касоне ки мисол падарашин занона гирифта мехоҳад соатҳо қати браслеташон 900 рубли ҳастанд ва инҷа боша соатҳои механикӣ бардор азиз чиқар дастед соатҳои механикӣ ҳастанд ва нархошон бошад 1000 рубл сар мешавад то ҳамин хел рафтан мегирад то 2500 рубл то 3000 рубл соатҳо ҳастанд. чиқар дастед ин ҳамаш механика соат механикай ин ҳам соатҳое ки пеш дастед ҳамаш механикай бе батарейка яъне ки ба дам додан кор мекунад. ана ин хел наушникҳо ҳастанд бардорез бемалол соатҳо тоист бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст ва албатта телефонҳоро албатта дарда нишонтон додам. Агар ки заказ кардан хоҳед доставка ба ҳама шаҳрҳои Россияро дорем. Бемалол Тоҷикистон доставка мекунем. Бемалол муроҷиат карданатон мумкин аст. ҳатман дар канал обунаш намонед ва худо хоҳад мо шумода чӣ кор мекунем телефонҳоро равонтон мекунем. Раҳмат барои видеоро тамошо кардагитон. То видеои навбатӣ саломат бошед. Авиакассам дорем Real Avia бемалол метавонед ки билет харидорӣ кунед ва рақамҳо барои муроҷиат кардан ана ҳамин рақамҳода муроҷиат мекунед. албатта авиакассир ҳама вақт шумода ҷавоб медиҳад. Авиакассаи Real Avia ҳама вақт дар хизмати шумо. Бардоре ки дар Тоҷикистон Россия омадан яъне унҷа аллакай вақти омадан шудааст. Агар ки нависен ба дили пур шумода билетҳоро нависта метиҳад. Раҳмат калом барои видеоро тамошо кардагитон.